салом алоқамандони омӯзиши алифбои форсӣ ё алифбои ниёгон. ба дарси навбатии мо хушомадед. дар ин дарс мо шумо бо ҳарфи коф ошно мешавем. ҳарфи коф барои ифодаи овози к истифода мешавад. ҳарфи коф дар алоҳидагӣ ва охири калима чунин аст, ба ин шакл, мисли кафлис, агар таваҷҷӯҳ карда бошед. ҳарфи коф дар аввал ва мобайни калима ин шаклро дорад. агар таваҷҷӯҳ карда бошед, инҷо бо ранги сурх ва бо ранги сиёҳ онро навиштем. мисли ҳамун ҳарфи коф дар ҳолате аст ки алоҳида навишта мешавад ва ё дар охири калима навишта мешавад, аммо мисле ки инҷошро камтарак қайчӣ кардем, яъне кӯтоҳаш кардем ва ин шаклро гирифт. мисолҳо барои истифодаи ҳарфи коф дар калимаҳоро бо ҳам мебинем. инҷо бибинед, ҳарфи коф дар аввали калима омадааст ва болояш аломати фатҳа ё забар гирифтааст ки мешавад к, ва ин ҳам ҳарфи мим ки овози меро ифода мекунад, ҳардуш чӣ мешавад? кам. ё инҷо агар бибинед, ҳарфи коф дар аввали калима омадааст, дар болояш аломати фатҳа ё забар омадааст ки мешавад к, ва ин ҳам ҳарфи ре кар, ва ин ҳам дол дар болояш аломати фатҳа ё забар мешавад да, ва ин ҳам нун дан, ҳамаш чӣ мешавад? кардан. ва ин ҳам ҳарфи коф дар аввали калима дар болояш аломати фатҳа ё забар омадааст, мешавад к, ва ин ҳам ҳарфи б мешавад каб, ва ин ҳам ҳарфи коф боз ҳам дар охир омадааст, ҳамаш чӣ мешавад? кабк. ва ин ҳам ҳарфи коф дар аввали калима омадааст, дар зераш як аломати касра ё зер гузоштаем ки мешавад ки, ва ин ҳам ҳарфи ре кир, ва ин ҳам дол алиф ва ре мешавад дор, ҳамаш чӣ мешавад? кирдор. инҷо ба сирилик навиштам кирдор. ва инҷо ҳам агар бибинед, ҳарфи коф дар аввали калима омадааст ва зераш аломати касра ё зер гирифтааст ки шуда ки, ва ин ҳам ҳарфи шин ва шуда киш, ва ин ҳам те дар охираш шуда кишт. ва ин ҳам ҳарфи коф дар болояш аломати забар ё фатҳа омадааст, ва ин ҳам син, ҳамаш мешавад чӣ? кас. ва ин ҳам ҳарфи коф дар болояш аломати пеш ё дама ку, ва ин ҳам ре кур мешавад, ва бо ин ҳам дол ҳамаш мешавад курд. ва ин ҳам ҳарфи коф дар болояш аломати фатҳа ё забар шуда к, ва ин ҳам син кас, ва ин ҳам б дар охираш шуда ҳамаш касб. ва инҷо мисолҳои дигарро бо ҳарфи коф мебинем ки ҳамон гуна ки гуфтем барои ифодаи садои к ё овои к истифода мешавад. бибинед, дол дар болояш аломати фатҳа ё забар шуда да, ва ин ҳам ре, ва ин ҳам коф, ҳамаш чӣ шуда? дарк. ва ин ҳам коф бо алиф ко, ва ин ҳам ре, ҳамаш чӣ шуда? кор. ва ин ҳам мим дар болояш аломати фатҳа ё забар мешавад ма, ва ин ҳам ре мар, ва ин ҳам коф дар болояш аломати фатҳа ё забар к, ва ин ҳам зе каз, ҳамаш чӣ мешавад? марказ. ва инҷом ҳарфи коф бо алиф пайваст шуда ко, ва ҳои ҳаваз ҳамаш чӣ шуда? коҳ. ва ин ҳам ҳарфи те дар болояш аломати фатҳа ё забар та, ва ин ҳам ре тар, ва ин ҳам чӣ? коф, ҳамаш шуда чӣ? тарк. ва инҷо ҳам ҳарфи те дар болояш аломати пеш ё дама шуда ту, ва ин ҳам ре тур, ва ин ҳам коф чӣ шуда ҳамаш? турк. ҳамон гуна ки мебинед, тарк ва турк тақрибан як хел навишта мешаванд, танҳо аз лиҳози ин ки дар инҷо пеш ё дама истифода шуда ва дар инҷо аломати фатҳа ё забар истифода шуда, аз ҳам фарқ мекунанд. ва ин ҳам коф бо алиф ко, ва ин ҳам мим ком. ва ин ҳам мим бо
علامت فتحه یا زبر میشد ما و این هم حرف کاف که میشد که مک و این هم ت با علامت فتحه یا زبر تا و این هم ب تب همش چی میشد مکتب و این هم کاف در زیرش علامتی زیر یا کسره میشه کی و این هم ت کیت و با الف کیتا و این هم ب کتاب. خوب دوستان عزیز، امیدوارم این درس خوشتان آمده باشد. اگر خوشتان آمده باشد این درس را پیوندش را به دوستانتان بفرستید، یعنی هم رسانی کنید آن را، یعنی به گفتی تاجیکای ما سیلکش رو به اونها بفرستید تا اینکه آنها هم علاقمندی پیدا بکنند به آموزش الفبای نیاکانی ما. خیلی سپاس از توجه شما.